чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс байни калонсолон дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо иштироки варзишгарони ин ришта аз саросари кишвар оғоз гардид. Дар маросими ифтитоҳии чорабинии мазкур намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар, Федератсияи бокси мамлакат, инчунин собиқадорони соҳа ширкат доштанд. масъулини соҳа мақсади баргузории ин чемпионатро барои дарёфти чеҳраҳои нав ва омода кардани онҳо ба чемпионати Осиё унвон карданд. мақсади гузаронидани чорабинии варзишии мазкур дар он аст ки ба тими дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон варзишгарони беҳтаринро даъват намуда ва омодагӣ ба чемпионати Осиё ки моҳи ноябр дар давлати Урдун баргузор мегардад мебошад. риштаи бокс аз варзишҳои сертаваҷҷӯҳ ва ояндадори Тоҷикистон маҳсуб мешавад. мутахассисони соҳа бар он назаранд, ки баргузории чунин тадбирандешиҳо ба ин самти варзиш боис ба он мегардад варзишгарони мо барои дар оянда бештар натиҷа нишон додан талош кунанд. ҳар як варзишгар як таҷрибаи баланд мегирад барои машқҳои мусобиқаҳои байналмилалӣ ва барои оянда иштирок кардан берун аз Тоҷикистон. дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аниқ мешавад ва ё метавонад на танҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва балки дар чемпионати Осиё, ҷавонбозиҳои олимпӣ дастаҳои номери 1 иштирок кунанд ва дар ин ҷо мо интихоб мекунем номери 1, 2 ва 3. ин се рақам метавонад дар ҳама мусобиқаҳо иштирок кунад. баргузории чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс як нав натиҷагирӣ аз кори мураббиёни кишвар низ маҳсуб мешавад. варзишгароне ки дар чемпионати мазкур соҳиби зинаҳои ифтихорӣ мегарданд, дар баробари медалу ифтихорнома инчунин шомили тими миллии бокси Тоҷикистон мешаванд. айни ҳол мо ки дар ин ҷо фардо бой дорем, агар ки ғолиб биёем, мо тайёриамон аз ҷониби Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон мо сафарбар мешавем ба чемпионати Осиё ки моҳи ноябр дар Иордания баргузор мегардад. бештар аз 100 варзишгар аз саросари Тоҷикистон барои узви тими миллӣ гаштан дар ин чемпионат мубориза хоҳанд бурд. чорабинии мазкур аз рӯи 25 вазн, 13 вазн миёни мардон, 12 вазни дигар бошад байни бонувон то 27 октябри моҳи ҷорӣ идома мекунад.